19 май Муҳаммадалӣ Акрамов, пизишки бемористони Истиқлол, пас аз зиёрати дӯсташ, ки аз ҳаҷ баргашта буд, мехост ба коргоҳаш равад. Аммо дар истгоҳи охири микроавтобусҳо дар маҳаллаи чорякорони ноҳияи Рӯдакӣ дар хархашаи боронанда ва пулчинаки хатсайри рақами 28 кушта шуд. Пулчинаки микроавтобус барои пизишк як мушт задааст. Муҳаммадалӣ Акрамов аз шиддати зарба аз пой афтода, сараш ба бетони канори истгоҳ бархӯрдааст ва ӯ аз ҳуш рафтааст. Ронандаҳои микроавтобус ӯро ба бемористони қарияи боло бурданд. Онҷо пас аз ҷарроҳии косахонаи сар Муҳаммадалӣ Акрамов як ҳафта беҳуш монда 27 май ҷон додааст. Ба кадом сабабо ин шидаст олиам мумкин ки анам органо маълум кунанд. Сабаби асосиша оли мо нафаҳмидем ки ба кадом сабаб ин ҳами хел задиян вай кардиян оли ба мо маълум нест. Мехоҳем ки амина дурусттар аниқтар маълум кунанд. Ба иттилои полиси Тоҷикистон, ахиран пулчинаки нақлиёти ҷамъиятӣ боздошт шуда, зидди ӯ бо модда 110 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парванда боз шудааст. Дар навори видеоӣ сабкардаи полис ҷавони гумонбар дар ин ҷиноят мегӯяд, ки дашноми Қабеҳи Мусофир ӯро ба латакӯбаш водор кардааст. Аммо наздикони пизишк мегӯянд вай як шахси бо тамкин ва дур аз қабеҳгӯӣ будааст. Санамби Ғаниева, парастори бемористони Истиқлол ва ҳамкори Муҳаммадалӣ Акрамов низ мегӯяд, марҳум дар муомила бо касе ҳарфи қабеҳ ё дуруш нагуфтааст. 2016 мо кор омадем дар инҷа, ҳамин каса мешиносам ман. Рӯзонам кор мекардем, навбатдорам меистодам. Мисол бемор мебудем пеши ва як кас мо барои ташхис гузарондани ултрасадо кардан. Не ки ав инсон ягон гапи пасту баланд, гапи ҳақорат шиноидаги мо дар ҳаёт нестам. Мина ин 7 сол мешавад. Саидалӣ Муҳаммадиев, табиби бемористони Истиқлол, дар шарҳи чеҳранигории ҳамкори ҳамакнун собиқаш гуфт, ки Муҳаммадалӣ Акрамов аз солҳои аввали баъд аз касби Истиқлол бо унвони пизишки ултрасадо фаъолият мекард. Дар кори худ ҳамавақт сари вақт ташхиси дуруст мемонданд. То имрӯзе ки мо қатъиёншунос кор кардем, вай ҳамчун устоди худ медонам, бисёр чизо вай омӯхтагӣ ҳастам. Бисёр одами нағз буданд. Ҳусейн Акрамов, писарбузурги Муҳаммадалӣ Акрамов, мегӯяд, ки дар оила 5 фарзанд ҳастанд ва падари марҳумаш ҳамаи фарзандон ба ҷуз додари 13-солаашро соҳиби маълумоти олӣ кардааст. Падари ман бале дар ислом, дар роҳи бандагӣ, дар хидмати ислом буданд. Охирон бор ба зиёрати касе рафтанд ва аз он тараф баргаштанд. Баъди рӯзи ҷумъа, баъди намози ҷумъа ҳамин ҳодиса рух дод. мақомот инкор намекунанд, ки ҳолатҳои дағалгуфтории ронандагон бо мусофирон дар Тоҷикистон падидаи наве нест. Мариям Давлатова, равоншиноси тоҷик, дар шарҳи хабари фавти ин пизишк дар пайи муноқиша бо пулчинаки микроавтобус ин ҳодисаро дарднок ва фавтидаро шаҳиди ҷаҳолати одамӣ унвон кард. ва ин ширкат ягон зарра масъулият барои рафтори ронанда барои худаш ба зимма намегирад. ҳолонки оно бояд ҳатман инои санҷанд. корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ борҳо навиштаанд, ки як қисми ронандагони нақлиёти ҷамъиятӣ ва кондукторҳо оддитарин қоидаҳои одобро риоя намекунанд, ҳамеша дар талоши дарёфти мусофири бештар, тунгӯ ва хашмгинанд. онҳо ҳеҷ гуна эроду накӯҳиши мусофиронро қабул надоранд ва на ҳамеша эҳтироми мусофиронро ба ҷой меоранд ва мусофирон низ гоҳе ба онҳо ҳамин гуна посух медиҳанд.